шуро аз соли 2016 дар Тоҷикистон бо сарпарастии Вазорати Адлия ва дастгирии техникӣ ва молиявӣ барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ва дафтари ҳамкориҳои Швейтсария ислоҳоти низоми сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ҷараён дорад. Сабти ақди никоҳ чаро зарур аст? муҳимияти ба қайдгирии давлатии ақди никоҳ дар он аст, ки он муносибатҳои оилавиро таҳти ҳимояти давлат қарор медиҳад. дар ҳолати сабти ақди никоҳ зану шавҳар дорои ҳуқуқу ӯҳдадориҳои қонунӣ мегарданд. зану шавҳаре ки ақди никоҳи онҳо расман ба қайд гирифта шудааст, ҳуқуқи баробар ба меросро пайдо мекунанд ва фарзандони онҳо вориси печунучарои онҳо дониста мешаванд. фарзанди онҳо ҳангоми гирифтани шаҳодатномаи таваллуд, шиноснома ва анҷоми ҳар гуна раванду ҳуҷҷатгузорӣ ба мушкил гирифтор намешавад. дар сурати вафот кардани зан ё шавҳар, дуюмӣ метавонад пасандозҳои нафақабӣ, ёрдампули давлатӣ ва ба ин монанд кӯмакпулиҳои иҷтимоиро гирад. ғайр аз ин, ҳангоми ҳадияи амвол ё коғазҳои қиматнок ба ҳамсари худ, зану шавҳар аз пардохти андоз озоданд. илова бар ин, дар сурати боз кардани парванда, зану шавҳар ҳуқуқ доранд, ки нисбати ҳамдигар нишондод надиҳанд. дар сурати надоштани қайди расмии ақди никоҳ, надодани нишондод барои ҳарду ҷониб паёмади ҳуқуқӣ дорад. ҳамчунин, дар ҳолати аёдати беморӣ вазнин ё дастрас намудани маълумот оид ба вазъи ӯ, ҳуқуқҳои волидон, ҳамсарон ва фарзандон ҳифз карда мешаванд. ягона санаде, ки дар ҳолати аз ҳам пошидани оила ҳуқуқу ӯҳдадориҳои ҷонибҳоро муайян ва ҳифз мекунад, ақди никоҳи расмӣ мебошад. зану мард ҳангоми ҷудо шудан ҳуқуқи баробар ба моликиятро пайдо мекунанд. ҳамаи он моликияте, ки онҳо дар давраи зиндагии муштарак ба даст меоранд, моликияти умумӣ дониста мешавад. яке аз ҷонибҳо наметавонад ба ҳамаи молу мулк соҳиб шавад. ҳамчунин, ҳангоми доштани ақди никоҳи расмӣ, зану шавҳар ҳуқуқи баробарро ба кӯдак доранд ва ҳангоми ба қайдгирии таваллуди кӯдак, падару модари ӯ мушаххас зикр карда мешаванд. кӯдак вориси қонунии падари биологии худ эътироф мегардад. агар ақди никоҳ набошад, муайян кардани пардохти алимент ба кӯдак низ мушкил мегардад. ҳамчунин, дар сурати надоштани ақди никоҳ, зани ҳомиладоре, ки аз шавҳараш ҷудо мешавад, барои ситонидани пардохтҳои қонун муайян карда ба мушкил рӯбарӯ мегардад. як нуқтаи дигаре, ки зикр кардани он зарур аст, ин аҳдномаи никоҳ мебошад. ин созишномаи шахсоне мебошад, ки никоҳ мекунанд, ё созишномаи зану шавҳар аст, ки ҳуқуқи молу мулк ва ӯҳдадориҳои онҳоро дар давраи занушӯӣ ва ё дар ҳолати бекор кардани он муайян менамоянд. аҳдномаи никоҳ метавонад ҳам то ба қайдгирии давлатии ақди никоҳ ва ҳам дар вақти давраи занушӯӣ баста шавад. дар ҳолате, ки яке аз тарафҳои никоҳшаванда шаҳрванди хориҷӣ ё шахси бешаҳрванд мебошад, бастани аҳднома ҳатмӣ буда, он бояд то ба қайд гирифтани ақди никоҳ баста шавад. аҳднома дар шакли хаттӣ баста шуда, баъдан аз ҷониби нотариус тасдиқ карда мешавад. ин аҳднома тамоми муносибатҳои зану мардро дар давраи издивоҷ ва баъди он мушаххас мекунад ва ҳангоми аз ҳампошии оила санади муҳими танзимкунандаи муносибати минбаъда дониста мешавад.